подшоҳе буд, 7 духтар дошт, вале ҳеҷ писар надошт. солҳо гузашт, умри ҷавони подшоҳ барбод рафт. рӯзе бар оина нигоҳ кард ва дар чеҳраи худ ожангҳои пириро мушоҳида кард. мӯи сараш низ камкам сафед шуда буд. подшоҳ баъди мушоҳидаи аломатҳои пирӣ дар чеҳраи худ хеле ғамгин мешавад. гӯшаеро бо танҳоӣ ихтиёр намуда, ба ашк резондан ва дуову муноҷот ба сӯи офаридгор машғул мешавад. чанд сол гузашт, ҳамсари подшоҳ ҳомиладор шуд. аммо подшоҳ барои анҷоми корҳои мамлакатдорӣ ба кишвари ҳамсоя бо киштӣ аз роҳи баҳр сафар ихтиёр кард. киштӣ дар миёни баҳр истода буд, ки ба подшоҳ хабар оварданд валиаҳд таваллуд шуд. подшоҳ баъди шунидани ин сухан якбора ғамгин шуд. вазир аз подшоҳ пурсид, ки сарварам, чаро ғамгин шудӣ? имрӯз рӯзи хушҳолист, бояд мо хурсанд бошем. подшоҳ ҷавоб дод, ки як хандаи роҳбари мамлакат дар хурсандии халқаш наҳуфта аст. саҳаргоҳон ки ашкам лова гардид, зи оҳам 7 олам ноором шавад. чунон резам зи дида ашки хунин, ки дунё сар ба сар селова гардад.